Если вы впервые на нашем канале, обязательно подписывайтесь, с нами интересно. ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар бораи мубоҳила байни ҳазрати муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам ва насрониҳои наҷронро барои шумо нақл мекунам. мубоҳила яъне даъват ба нафрин ва лаънат кардан байни расули акрам ва насорои наҷрон. наҷрон яке аз шаҳрҳои ҳиҷоз аст, ки дар марзи яман қарор гирифтааст. соли 10 ҳиҷрӣ буд, ки набии мукаррам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам он минтақаро ба дини ислом даъват кард. теъдоде аз онҳо дини исломро қабул карданд ва ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам ба рӯҳониёни бузурги насрониҳои наҷрон нома навишт ва онҳоро низ ба дини ислом даъват кард. 60 нафар аз олимтарини минтақаи наҷрон, ки 3 то аз пешвоёнашон ҳам буданд, ба монанди абу ҳориси абдулмасиҳ, ба назди ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам омаданд. пайғамбари хотам онҳоро даъват кард то ба парвардигори оламиён имон оранд. онҳо ба пайғамбар гуфтанд: манзур аз имон овардан, агар имон ба парвардигори олам бошад, пас мо ба он парвардигор имон дорем. ҳамин хел баҳси илмӣ байни ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам ва рӯҳониёни насронии наҷрон як миқдор тӯлонӣ шуд. қазияи парастидани ҳазрати исои масеҳ алайҳиссалом пеш омаду хулоса дар мубоҳисае ки байни пайғамбари хотам ва рӯҳониёни насоро буд, масеҳиёни наҷрон дар баробари мантиқи ваҳй роҳи муҷодаларо дар пеш гирифтанд ва пешниҳоди мубоҳила доданд. яъне аввал мунозира шуд, баҳсҳои илмӣ қарор гирифт байнашон, набии акрам далелҳои худро ва насорои наҷрон низ далелҳои худро бозгӯ карданд. масеҳиёни наҷрон дар баробари далелҳои расули акрам оҷиз монданд, диданд аз назари илмӣ ҳеҷ роҳе надоранд ва пешниҳоди мубоҳиларо доданд. муҳтарам ҷамоат, он замонҳо байни ду гурӯҳе ки ба як хулоса намеомаданд, пешниҳоди мубоҳила мешуд. яъне чӣ хел? тарафдорони ду дин рӯбарӯи ҳам меистоданд ва ҳар ду ҷониб даст ба дуо бардошта нисбати ҳамдигар дуои нафрину лаън мекарданд. мисол, аз як тараф масеҳиён дуо мекарданд ки худоё ин қавме ки даъвои мусалмонӣ ва дини ислом доранд нобуд бигардон, ва мусалмонҳо бошанд баръакси гуфтаи онҳо дуо мекарданд. дуои касеро ки худо мустаҷоб мегардонд, ҳамон гурӯҳ барҳақ буд, ва дуои касе ки мустаҷоб намегардид, он гурӯҳ ба ноҳақ буд. хуллас масеҳиёни наҷрон ба расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам пешниҳоди мубоҳила карданд. ҳамон лаҳза буд ки пайки илоҳӣ ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом нозил шуд ва ояти шарифаи 61 сураи Оли Имронро ба пайғамбар расонид. он оятро барои шумо мехонам. ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. пас ҳар ки баъд аз он чи ба ту аз дониш омад, дар боби Исо бо ту муҷодала кунад, бигӯ: биёед то фарзандони худро ва фарзандони шуморо ва занони худро ва занони шуморо ва нафсу ҷони худро ва нафсу ҷони шуморо бихонем, сипас ҳама ба зорӣ дуо кунем ва лаънати худоро бар дурӯғгӯён бигардонем. ҳамин тавр маконеро барои мубоҳила интихоб карданд. ин воқеа рӯзи 24 моҳи зулҳиҷа дар соли 10 ҳиҷрии қамарӣ иттифоқ уфтод. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам тибқи фармодаи Аллоҳ таоло дар ояти 61 сураи Оли Имрон амал кард. ба ҷои фарзандон ҳазрати ҳасан ва ҳусейн, сарвари ҷавонони аҳли биҳишт, ба ҷои занон ҳазрати фотимаи заҳро, сарвари занони аҳли биҳишт, ва ба ҷои нафсу ҷон ҳазрати алиро интихоб кард ва ба майдони мубоҳила рафтанд. насрониҳои наҷрон гумон мекарданд ки ҳозир ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам сипоҳи худро гирифта ба майдони мубоҳила меояд. аммо диданд ки ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам
ҳазрати ҳусейнро дар оғӯш дорад, дасти ҳазрати ҳасан дар дасти муборакашон ва ҳамроҳи ҳазрати фотима ва ҳазрати алӣ дуруди худо бар онҳо бод танҳо ҳозир шуданд ва дар макони нишаста даст ба дуо бардоштанд. паёмбар ба ҳазрати аливу фотима ва ҳасану ҳусейн фармуд: ман дуо мекунам ва шумо омин бигӯед. масеҳиён ҳангоме ки ин саҳнаро мушоҳида карданд, сахт ба ваҳшат афтоданд ва аз ин ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам азизтарин ва наздиктарин касони худро ба майдони мубоҳила оварда буданд, дарёфтанд ки нисбат ба иддаои худ имон ва боварии комил дорад, зеро дар ғайри ин сурат азизони худро дар марзи хатари осмонӣ ва илоҳӣ қарор намедоданд. яке аз роҳбарони масеҳиёни наҷрон гуфт: ман чеҳраҳоеро мебинам. агар мубоҳила шавад ва инҳо даст ба дуо бардоранд, на танҳо мо нобуд мешавем, балки насрониҳо то қиёмат наслаш аз кураи замин решакан мешаванд. ҳамин тавр насрониҳо аз мубоҳила худдорӣ карданд ва ба паёмбар гуфтанд ки дуо накунанд. ҳақиқат ва далелҳои ошкори расули акрамро медиданду мешуниданд, аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда дини исломро қабул накарданд. ҳар касро ки худо ҳидоят кунад наҷот меёбад дар ҳарду олам ва ҳар касро ки дар гумроҳиаш боқӣ гузорад, ӯ наҷотдиҳандае надорад. салом э ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам, ки бо дастури худои таоло ва оромиши комил наздиктарин ва азизтарин шахсони худро барои исботи ҳақиқати ислом дар баробари дурӯғгӯён ва такзибкунандагони дини ислом ба мубоҳила бо масеҳиён бурдӣ. салом эй бартарини занони аҳли олам ва сарвари занони биҳишт, ҳазрати фотимаи заҳро, ки худо ягона туро аз байни тамоми занони олам ва ҳамсарони паёмбар дар ин мубоҳила интихоб кард. салом бар ҳазрати алӣ, ки ӯро дар мубоҳила худо ба ҷои нафсу ҷони паёмбари хотам интихоб кард. салом бар гулҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ва сардори ҷавонони аҳли биҳишт, ҳазрати ҳасан ва ҳусейн, ки дар мубоҳила бо масеҳиён худо шуморо ба унвони фарзандони ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам интихоб кард.